Салом алейкум бародарои азиз, шерӯи нари тоҷик. Бародаро худованд ҳаматан нигаҳбон боша, иншоалло ки ҳама беҳтаринен. Бародаро мо ҳам тасмим гирифтем ки ҳамин канал монда фақат дарсҳои варзишӣ бигзаронем, мақсад ҳамин дарсҳои ММА-ро бигзаронем. Шерӯи нар аз шумо хоҳиш мекунем ки фақат дастгирӣ, иншоалло савобша мегирем. Мо ҳамин тасмим гирифтем ки ҳамин каналро ҳуй кунем. иншоалло ки оянда ҳамин канал ки мақсад мустаҳкам шид, мисол ки ба қувват кишид хест, иншоалло ки бо дасти камбизоатора ятимора мақсад оилаҳои камбизоата мегирем. аллоҳ ҳаматан нигаҳбон боша бародарои азиз. иншоалло ки аллоҳ мегӯяд ки кадоме чен як донаи гандум ба касе хайр мекунад, дасти касеро мегирад, аллоҳ ӯро беҷавоб намемонад. иншоалло худованд ҳаматан нигаҳбон боша.